Салом алейкум дӯстони азиз, созед нағзен саломати хуба як нуқтаи савдо ёфтум то надухтаро ҳамин қадар абаяву ҳиҷобои фасон доранд. То ҳол дар ягон ҷо анамин намуд абаяву ҳиҷоб машмода видео кардагӣ набудам. Леки биёед анамин нуқтаи савдо ҳам нархошон нақс борои хичунай, ҳам моделошон беҳад бисёр. Хулас бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни дуюму сеюм дарвоза 103 магазин. Рақамҳои савдогар ҳаст дар рӯи экран. Агар ки доставка хоҳед нависен, шумода доставкара мефаҳмонанд. Сар мекунем духтаро аз анами ҳиҷобои вай. Ҳиҷобу абайяҳои туркӣ. Мана вишифкадори хушрӯ. И чанд сомай? 800 сомонай. Ҳамаш вишифкае духтаро бо арзон меша. Ин нархо бо арзон мешаванд. Якта мегирин, аз ин чанд сол мепӯшен духтаро ё ҳичи намешаванд. Нигоҳ кунен, анаи дигари моделиш. Иам 800 сомона. Мана ин моделам 800 сомон. Ҳамаи ҳамин вишифка. Материалошонам беҳтарин материалай духтарако шута мепӯшен. Ҳичи намешава. Мана духтаро размеро ҳастай ҳамааш бо омада айпеш хутон бинен. Баъд анаи моделша бинен. Ин моделам хушрӯ бо ин нархш арзонтар 600 сомон. Инами гулое ки мебинен духтаро ҳамаш вишифкаян. Мана бинен ҳам качество янамин ҳиҷоб да гап нест, ҳам михе хушрӯ духтагай бовар кунен айпеш фасони бадай размеро ҳамаш ҳаст духтаро. Ба ҳазур омада тамошо карда интихоб кунен. То 60 ай размери майда то размери калон ҳама намуда меюбен иҷада. Ба духтарако ира бинен чи хел фасонай бовар кунен айпешам хушрӯвай ҳамаи ҳамино вишифкаян 1300 сомон да метиян. Ина арӯсакоям гиран ира хушрӯвая ҳам ҳоҷияҳо ҳам арӯсако ҳам духтаро барои ами пӯшидан беҳад фасон. Мана ягон ҷо рафтанда аҷоибот. Материалошонам зурай духтарако. Иҷа дута фасон диден. Ина бинен бо и римишокшай ду фасона. И якум фасонаш иш дуюмуш. Хушрӯви бад 1300 сомон. Пеша 1500 буд, ҳозир 1300 сомонӣ кардагиян. Баъди моделора бинен духтаро размерои калонан. Баъд касоне ки литучи мыша нағз мебинан ина духтаро нигоҳ кунен чихе фасонай. Нархи чандай? 800 сомон. Ина ҳамаи ҳамин вишифка аз ин расветка ҳастай. Бинен бежови ҳастай, сиёҳ ҳастай, сабз ҳастай. Иш чанд сомай? Ишам чанд гуфтен? 800 сомон. Ишам амхе ҳама ҷош вишифка духтаро то поёна замок дора. Иам амхе расветкои хушрӯ дора. Хулас биёен, ҳатман биёен ҳамин нуқтаи савдо барои ид харидорӣ кунен. Ана ҳозир инаи моделоша бо нишон метиҳем. Ана метонен ки аз иношам гирен. Ин модела бинен чихе айпеш хушрӯва. Иам ҳам хел ҳамаш вишифкадор. Нархи ино бо 650 сомон будай. Дар ҳақиқат ҳам борошон необычняй духтаро. Бисёриҳо мехоҳанд як чизе дошта бошанд ки дигаро надошта бошанд. Пас анами нуқтаи савдо биёен. Интихоби хеле зиёд, интихоби фасон доранд. Ана тамошо карда метонен харидорӣ кунен. Дар анаи намуд ҳиҷобошон аксия рафтестай 1200 буд, ҳозир 750 сомон шидагия. Мана остинакоша бинен чихе хушрӯ. аз ин чандта расветкая ина бинен сиёҳ, бирӯзовӣ, баъд коричневӣ бодора. Мана коричневишам хушрӯча. Хулас мана биёен бо нархи арзон ҳам материалш сабукакай духтаро бо нархи арзон харидорӣ кунен. Мана 1200 сомон, 1100 сомон, ҳозир 750, ҳозир 750 сомон шидагӣ. Исми болора бинен, анаминоям ҳамаш вишифкаян. Ино 700 сомон. Ана ино то поёна вишифка дора диден 850 сомон. ҳозир аз маникен нишон метиҳем айда. Маникенда ҳастай. Ана инош бошад чандай вишифка дора. Ана ин моделошам бошад духтарако 700 сомонай. Иёям ҳамашам хе вишифкои фасон дора. Бо медонен духтаро ман рақамашонам мемонам. Агар хушрӯ надида бошен дар навор бо сурататон мепартоя хушрӯ када модела. Ана спорт стил. Ана ин моделам ҳастай то забори туркӣ. И чандай? 550 сомонай 500 сомонда метиян. Беҳад модели хушрӯвай айпеш.
баъд медонен аз анаин ваё ҳастай касоне ки скромни мехоҳанд инаи 6 дарзуҳош фасон аз и сиёҳам ҳастай сабзам ҳастай и чанд смай и 500 сомонаи нархаш бо арзон меша тобистонда ба ҳазур мепӯшен духтаро ҳеччи намешаванд сабукаканда мана духтаро иёра бинен хушругиша чи хефасонан ино кори дастӣ доранд мана то поёна нами кори дастӣ двойка арусакоям гиран хушру 1500 сомонай мана остинакоша бинен чи хефасонай ира 1500 да метиян ана ино боша вишивкаян иёям двойкаян 800 сомон мана ай пешам бинен духтаро нами ҳамаш вишивка ҳамроҳи кирташон двойкаи аҷоибот хушру анаи моделшам ҳамихел двойкаяй сабукак мана аз ин бо сафедчам ҳастай духтаро и зарчашай ҳози бо сафедчам ҳаст иам 800 сомон ана инчунин духтаракои хушру ҳаст аз анаи модело ино 500 сомони двойкаяна иёям аҳамиятен то охира ҳамихел вишивка доранд бори туркӣ бори дубай ҳамин нуқтаи савдо ҳамаи бурошон ҳам туркияй ҳам дубай мана тоза оригинал качествои беҳтарин марҳамат як бори дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи пажарка байни 2-ум 3-ум дарвоза 103-ум магазин ина духтарако қисми болорам хушру тамошо кунен бо кадомиш дар коратона нависеншона суратошона партоян баъд интихоб кунен